салом ва аъзоёни гурӯҳ, як навори дигар мекунем аз қаламчое ки ина омода кардем. Равон мекунем ба Қазоқистон, ба акои Ҷумабаев Эрмуханбет. аз ҳамин қаламчои беҳтарин, ҳама қаламчояшон ҳаст ҳаминҷо. нигоҳ кунед. Белая леди, Алиса, экзотик дуюм сол аст ки дар Тоҷикистон бо дасти ман омадагӣ аст. Як қаламчаша 4000 рубл, ки рубли 165 буд, ман гирифтагӣ ҳастам. 2 сол зиёд шуд. инҷо мондем нархи ина $20. гури Рембо, Велика, Хелоин, Ламборджини, Аватар, Зевс, Буба, Альвика. ҳамин қаламчои беҳтарина равон мекунем ба бародарамон Эрмуханбет ба Қазоқистон. хулоса биед ки қариб чанд давлат мо равон мекунем аз Тоҷикистон, барое ки ин чизҳо дар ҳақиқатан арзиш дорад, беҳтарин аст. медонистагиҳо мегиранд. шумо ҳам метавонед дархост кунед. саломату сарбаланд бошед.